азиз, зодрозӣ Ясмин давом дорад. Мо Квики парк ба омадем. Кӯдакои ҳаминҷа овардем. Гуфтем хона ва қайд намекунем зодрозиша. Иҳова неинтересни хонанда бо ягон хешу табор нест, кӯдакон нест ки иҳова хедаву тоз бозӣ кунанд. Инҷа манамихе ва юграмоланда Квики парк аст. ҳаминҷа хурсандӣ када бозӣ кадос ҷудоям махфул шуд. Паркаш ҳама чи аст. ҳозир ман ҳаракат мекунам, якчанд нишон диҳам. Инҷа светои куштагӣ барои ки света музика аст ва хира мешавад видео. Ба фикрам Муроҷон бозӣ даву тоза ара хашир охи дост. Мана инҷа дар медароӣ. Мана халак бозичаҳо ҳаст. Аспакчаю, то самокату, коляскаю, ҳамихе чизоя. Мана инҷа домашние животные, ҳамаша номаш. Мана инҷаш агар хоҳед ягон чиз оварда кӯдако кишида обед мекунед. Что? Давомаш анавай хона гараж наистагӣ зиман нишон метиҳам. Инҷа манахе мошинаҳо бисёр, ҳама намуди мошинаҳо. Давомаш инҷа лабиринт шудагӣ. Боз манахел игравая зона. Экран ки бозӣ када мешавад. Инҷа сухой бассейн. Лабиринташ манамехе то болоя буромдагӣ. Расоям баланд. Ясмин намебурод бозиам намекунаду Муроҷон буромда бозӣ кадост. Мана инҷа горкаш аст. Манахе горкаҳо. Инҷаш манахе стол, стулчик, бозиҳои настольни ҳархела. Мана инҷа бо барои хурдакако игравая зона. Давомаш кӯдакои поида калонсоло мештаги стул. Давомаш инҷа комната праздников. Агар день рождения ягон праздник бошад медарои зали калон. Мана инҷа белини юграмол. Инҷа чорометаш бургер кингу, питсаю, донер кабаб, KFC ҳамаш инҷа. Инҷа театраш типа мана хел. Инагда ба фикрам вай мемонад, мультик мемонад ягон хел. Инҷа давомаш мана халак хоначаҳо чорта, дарунаш па телевизорҳо ҳаст. Ҳар хел мультик. Маша, Пеппа, малышарики. Ин мобайба лего бозӣ мекунад. Инҷа ва легаҳои калон мана кӯдако бозӣ карданд. Инҷа мана хел барои кӯдакое ки ҳоли роҳ намегарданд, манаҳои қадда роҳ мегарданд, хадунок типа хадунок бои. Давомаш бо комната праздник, комната принцесса. Инҷа ҳама чиза стол, стулчаҳои кухни, там типа спальни, ҳамахе чизо шад. Манамихел дальше лабиринт бо лабиринташ ҷудоам калон. Мана Ясмин бачам. Манахе коляскачаҳо ай барои духтарчаҳо каданба. Бо стумошанда нағзишами ки животные, растения, насекомые, ҳамихе чизо аст.
ана Ясмина ҳози ҳами боло намебурад. Гуфтам деки ҳами болова буромда бурафт. Ман намедонам анаку худам мебурам ба фикрам. Вай ҳами қабаланди ва буромад. Чӣ мефурода кун? Ясмин! Ой. Мана вай Ясмин ҷонда. Ё бисмилла худам мебурам акун. Ясмин, мне сюда нельзя. Куда ты? Ясмин мана ҳамин телевизорча аввора шуд. Планшет бои. Мана хе хат кашда иштас. Аввора шуд ба фикрам. Камтар дам мегирам. Инаш ин тарафаш ба. Вай боскадос. Где боскадоси? Кубики, я хочу собрать динозавра. Ага. Мама, знаешь, как этот динозавр? Ух ты, у тебя дельфин, что ли? Ясмин, смотри. Уже 3 соат боз мо ҳамин парканда. А то дувои бачаҳои сарава вихе даркад инҳоя бурафтим хона ва гум намебурава мегӯд. Бози кадос. Вой. Ясмин худаш ба чой рехта худас. Нинишай ми Ясмина? Кани ман ба нишон дей чи? Ниниш кани? آخری آخران کار قلم و کاغذ با آمد. Много игрушек, да? Вот так. Давай.